Салому алейкум тамошобинони гиромӣ, канали Фарс Пранк. Ман бо шумо Толиб Шоҳ. Дӯстони азиз, дар ин видео ман барои шумо дар бораи гови сементализотӣ гап мезанам. баъди якум то дуюм зоишаш то 20 литр 25 литр шир медиҳад. баъди дуюм сеюм зоиш аз 25 то 40 литр шир медиҳад. қадаш 150, дарозияш 230, вазнаш ба 800 баробар, 7 моҳа ҳомиладор, нархаш 32000 сомонӣ. боз гап мезанем. ба рақами 92 764 52 52 занг бизанед ва гови зоти сементалро харидорӣ намоед. дӯстони азиз, ба канали мо подписатсия намоед ва аз дигар намуди говҳои зотдор бохабар бошед. аз мо дур набошед. То боз.